Элементи идоракунии picture box. Элементи picture box бо муқаррарӣ ба элементи image монанд аст. Аммо ин элемент имконияти васеъ дорад ва дар худ бисёр хосият ва методҳоро дорост, ки барои расмро идора кардан ёрӣ медиҳад. Ӯ хосияти автосайз, андозаи автоматӣ дорост, ки дар дигар маъно ба хосияти stretch муқобилат кор мекунад. Дар вақти автосайз баробари true будан, расме ба элементи picture box гузошта мешудагӣ андозаҳои табиии худро нигоҳ медорад. Аммо худи элементи picture box сарҳадҳои худро чунон дигар менамояд, ки расм дар он ба таври пурра ҷойгир шавад. Ин ба барнома имкон медиҳад, ки дар форма расмҳое, ки андозаашон ба таври пешкаш маълум аст, нишон дода шавад. Сохтани дохилии элементи picture box қиинтар назар ба элементи image аст ва он ба бисёртар сарчашмаҳоро истифода мекунад. Барои ин picture box дар форма оҳиста мебахшад.